ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, парвардигор нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Бародарон, хоҳарон, модарон, подписчикои азиз, дӯстоне ки ҳама вақт дар бар мо ҳастед. алҳамдулиллоҳ ки имрӯзам парвардигор моро расонд кадамрӯз, рӯзи 1 сентябр, рӯзе ки мақсад якмин аввалин қадам мегузорад фарзандои мо. даврашда худмон гузоштем, падаронмон, ва имрӯз алҳамдулиллоҳ бо рӯзе ҳастад ки фарзандои мо алҳамдулиллоҳ ба мактаб мақсад ворид шиданд, қадами аввали худша гузоштанд барои илму маърифат. ба ҳамон хотир дӯстони азиз, ҳама вақт ҳаракат кунед ки бухононе мақсад назорати фарзандотона ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунед ки муаллим агар дар рӯзаш 5 соат 3 соат қати фарзанд боша, мақсад бо 20 соати дига ё ки 19 соати дига ҳамон фарзандо дар хонагӣ мақсад дар хонаводаи худмон ҳастанд, дар таҳти назорати мо ҳастанд. ба ҳамон хотир ҳаракат кунем ки назорати фарзандои мақсад худмон кунем, яъне ки солимии фарзанд, солимии мақсад ақли расои фарзанд, солимии ҷомеа ва мақсад давлати азиз аст. ба ҳамон хотир ҳаракат кунем ки фарзандонро дар тарбияи хуб вобаст кунем. на танҳо илми мақсад охират, илми динявиам мақсад гузоштан, ҳаракат кардан, вобаст кардан хуб аст. барои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки ҳар як уммати ман бояд ҳам илми динявӣ ва мақсад динё мақсад ухравиро бигирад. ба ҳамон хотир танҳо у тарафам фикр не, яъне ки одами солим, одами ба илму ба фарҳанг, одаме ки маънавиёташу фарҳангаш илму донишаш беҳтар аст ва ҳеҷ гоҳ хор намешавад. кадом давлате ки рафт, ҳеҷ гоҳ мақсад ҳамун тарзи кору користон ҳамун оман меган ку тоҷики мо на танҳо бояд дар Россия дар кадом шаҳре бара фақат бели кедманд аст. агар илм дошта бошӣ, дониш дошта бошӣ, духтуру инженер ва дигарҳо бошӣ, дар ҳамаи давлат шуморо бо як мақсад корҳои хуб ва маошҳои хуб ак бигем шуморо ба ҳамон хотир ба онҷо таъмин мекунанд. ба ҳамон хотир ҳаракат кунед дӯстони азиз. гапа бисёр кардем. аз хурдӣ аз синфи якум ҳаракат кунед фарзандонро бо ақли расо, бо дониши хуб ва ҳаракат кунед ки ҳамун муаллимое ки моро дарс додиянд, мақсадо имрӯз фарзандои моро дарс медиҳанд ки муаллимои навкори дуромадиянд, ҳаракат кунед ки ҳурмати иззати ҳамун муаллиморо ба ҷо бароем, барое ки ҳозир маоши муаллимам хеле паст ай. иншааллоҳ ҳаракат кунем ки оянда ҳамун маошам хуб шава. ҳаракат кунем ки оянда ҳамун муаллимам ки розӣ кунем аз ҳар тарафа, ҳеҷ хатиябе агар сумшам дода натунем, дилбардориш кунем, то ки ҳамун муаллимам ки боша фарзанди моро фақат фикри хоҷагиша накуна, ҳаракат куна чӣ меган фарзанди моро таълиму мақсад тарбияи хуб дия, дониши хуб дия. ба он хотир дӯстони азиз, як бор дига 1 сентябрро ба ҳар як падару модар, бародарое ки хоҳарову фарзандошон мақсад ба мактабо бурдагиянд, муборакбору табрик мегӯям. ба ҳамон хотир дар ҳаққи морам дуогӯ боше ва ҳаракат кунед ки иншааллоҳ дар кадом давлате набоше, фикри падару модар якум дараҷа, фарзандои худ ва фикри тоҷикистони азиза бикунед. бо хиёмони худо. ассалому алайкум.